вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз садамаҳои нақлиётии марговар хабар дод. Бино ба иттилои манбаъ, 13 сентябри соли 2022 тахминан соати 1:40 ронандаи автомашинаи тамғаи дафт Абдураҳимов Абдуғанӣ Абдуразоқович, соли таваллудаш 1986, сокини шаҳри Бухтар, ҳангоми ҳаракат дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Шаҳристон аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, ба автомашинаи тамғаи МАН таҳти идораи Ёқубҷони Абдумаҷид, соли таваллудаш 1997, сокини шаҳри Панҷакен бархӯрдааст. Дар натиҷа ронандагон ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ба саломатиашон бардошта, дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат расида. Мусофири автомашинаи дафт Қурбонов Анушервон Илҳомович, соли таваллудаш 1994, сокини шаҳри Хуҷанд, ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. Инчунин 12 сентябри соли 2022 тахминан соати 21:10 ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес-Бенз Норо Фозилҷон Давлатович, соли таваллудаш 1979, сокини ноҳияи Ёвон, ҳангоми ҳаракат дар ноҳияи Рӯдакӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, пиёдагар Тошпулотов Уроқ Саидович, соли таваллудаш 1966, сокини ноҳияи мазкурро пахш намудааст. Дар натиҷа пиёдагар Тошпулотов ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта, дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Гуфта мешавад, ки аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад.